Кай меоӣ, бачам? Номи ман Хуршед. Корам тамом шавад, меоям. Ман 5 сол боз дар Русия ҳастам. Кори дунё тамом шудан надорад, бачам. Кӣ медонад, чӣ қадар умрам мондааст. Ту охирин дидори модарамро аз ман гирифтӣ. Ҷазои ту ҳамин сахти мурданӣ. Хусрав! Бахшиш, ки нафаҳмидам, одам. Чӣ шуд, дадаш? Тиллоҳо кане? Чӣ? Ман ёфта медиҳам. Бовар кунам ме? Пас аз 2 моҳ ҳамаша бармегардонам. Хусрав! Ман намегузорам, ки як каси дигар ҳаққи маро соҳиб шавад. Ман ба он хона дигар роҳи бозгашт надорам. Хонаро Юнусалӣ Эргашев. Ба номатон васият мекунам. Ман ҳамон хонаро дӯст медорам. Ғайрат Қодиров. Вай хонаи ман. Ин хона хонаи писари хурдӣ. Фаррух Ваитов. Ҳар дута маро ба кард. Хушнуди Дадо. Хона бояд ба се ҳисса тақсим шавад. Дар сериали «Хона». Фарзандонам садқаи хонаву дар шаванд. Муносибатҳои хонаводагӣ. Ҳозир айни ҳамон вақтест, ки мо мушт бошем. Падару писар. Насиҳататон нағз, лекин дер шуд. Вақте ки Душанбе хонданӣ равӣ, чӣ хел хоҳӣ гаштан гир. Модару фарзанд. Лекин ин ҷо одам барӣ мегардӣ. Хафа нашав, ман нақшаи худамро дорам. Бародар бо бародар. Ман кае ки духтарамро набинам, як ҷои баданаш задагӣ. Келину хусур. Сиёи кабуд шудагӣ. Инҷа ҳайвон. Домоду хушдоман. Аз харам гузарондӣ, садқаи гапҳои ман шав. Ту мана бо ягон кас иваз карда метавонӣ? Ошиқу маъшуқ, вафодорӣ, пул, мерос, хиёнат, муҳаббат, хона. Дар таҳияи Фарҳод Ғаффорпур. Аз 1 феврал дар Ютуб канали «Кинохона».